ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали RUL TJ. номи ман Шаҳром. имрӯз 1 августи соли 2021 1000 рубл 154 сомониву 70 дирам ва $100 1132 сомониву 25 дирам. дар имрӯзанавормон 15 та хонахои фурӯшӣ мешаванд аз Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра. ипотека яъне кредити хонаам ҳастак, дача айварзоб ҳастай. барои ҳамин ҳатман навора то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. дӯстони азиз, агар шумо ягон хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон рой кунед. агар хона гуфтеса бошед, дар комментария нависед чӣ хари хона шуморо дар кора. бисёри бад гап намезанем, рафтем. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон, як хонага квартира бо масоҳати 30 метри квадратӣ дар ДУЮМ ошонаи бинои советӣ. ҷойгир аст дар кӯчаи Абдурахмони Ҷоми 143 пеши ҳамомда. хона ремонт дорад, бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. нархаш 145 000 сомонӣ мебошад. боз арзон ҳам мешавад. ҳавли Алиши дар ноҳия Рудакӣ, деҳаи Меҳробод, тарафи чоракоронда, чордархона, ҳамомаш дар дарунай, ремонти замонавӣ дорад, тайёрай, дар 5 сотиқ замин ҷойгир аст. Алиш мешавад бо хона дар шаҳри Душанбе бо ягон сехонага ва фурӯшиам ҳастай 320 000 сомонӣ мебошад. марҳамат, рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. ҳавли фурӯшӣ дар ноҳияи Рудакӣ, 4 сотиқ замин, 4 дар хона, 90 метри квадратия. як хонааш абой дорад, тайёрай медрӯи зиндагӣ мекунӣ, дигарош пад абой тайёрай. хона ҷойгир аст дар ноҳияи Рудакӣ, деҳаи ҷамоати қулпистада, айваданасос яъне ки парки айнии шаҳри Душанбе ҳамагӣ 2 километр дур мебошад. роҳ ҳастай, хона теппаҳодай, обсвет дорад. хона бо ғишти пухта сохтагиай, соҳибаш барои худаш сохтагӣ буд, лекин ози маҷбур шуд фурӯхтеста. нархаш 160 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, духонага квартира бо масоҳати 48 метри квадратӣ дар цоколни этаж ҷойгир аст. бинои новостройкада худи дом аз 9 ошона иборат аст. ҷойгир аст дар тоҷирон, гипроземда, ноҳияи синои шаҳри Душанбе ба ҳисоб меравад. бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. нархаш 230 000 сомонӣ, боз савдоам дорад. марҳамат, рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай, WhatsApp дорад. ҳавли фурӯшӣ дар ноҳияи Рудакӣ, 3 сотиқ замин, 3 дар хона, 2 подвал, 1 балкон, ҳамом ва ошхона ҳаст. 2 хонааш 4/3, як хонаи дигараш меҳмонхона 8/3 мебошад. балкон верандаш 3/180 мебошад. подвалҳояш барои зиндагӣ кардан тайёр аст. 2 метр баландиш, 4/3. об дар даруни ҳавли свет ҳаст. 20 дона тахтае, 40 дона стропил дорад. ҷойгир аст дар ноҳияи Рудакӣ, пеши мошинбозор, мактаб дар наздикишай. нархаш бошад 135 000 сомонӣ мебошад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, духонага бо масоҳати 60 метри квадратӣ дар сеюм ошонаи бинои новостройка. худи дом аз 10 ошона иборат аст. ҷойгир аст рӯ ба рӯи селхоз институт яъне ки донишгоҳи аграрӣ. ҷои бениҳоят хубай. нархаш бошад $650 сари ҳар як квадрат, яъне ки $39 000 бо арзон мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай. монтаж, катур, турбаҳои обаш кардагиаш, паклёвка кардагиай. марҳамат. ва бародаро, ин сурати аввалаяй дом қариб ки ҳозир тайёр шудагия, фасад шам задагиян.
бояд то 9 сентябри соли 2021 споран шавад. ҳавли ҳам алишӣ ва ҳам фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе 3 сотиқ замин 3 дар хона дуташ ремонтдора яташ не ҷойгир аст дар ноҳияи Сино Лермонтова 114 кӯчаи Каламишкор. нархи хона $55,000 мебошад, арзон мешавад ва алиш мешавад бо сехонага квартира дар шаҳри Душанбе. ҳавли фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд 3 дар хона 3 сотиқ замин ҷойгир аст дар Панҷшанбе кӯчаи Боқиев Иноятуллохон 33. қафои 20-солагии Истиқлолият нархаш $280,000 мебошад, боз арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд як хонага квартира бо масоҳати 37 метри квадратӣ дар сеюм ошёнаи бинои новостройка ҷойгир аст дар 18 микрорайони шаҳри Хуҷанд. хона бе ремонтаи коробка. рақамое ки дар рӯи экран мебинед ин рақамои фирма мебошад, яъне ки ҳамин ширкати сохтмонӣ ки дома сохтестай ҳамин рақамояй. ипотека метиҳанд ба муҳлати 18 моҳа бе фоиз. ҳуҷҷатгузорӣ 100%ай, ҷои қулай сари роҳи калон назди мактабу боғча. марҳамат ва боз дигар вариантҳоям доранд. бе миёнаравҳо пешниҳод менамоянд шумо ба нархаш $145,000 мебошад, боз арзон ҳам мешавад. ва дӯстони азиз, як навор пеш и гапа гуфтагӣ будем, хай бо такрор мекунам ки дар каналмон видео дар бораи ипотека ва кредити хона дар Тоҷикистон ҳастад. чӣ хел ипотека гирем дар Суғд, Бохтар, ноҳияи Тобеи Марказ, Бадахшон, дар шаҳри Душанбеда, аз банкҳо чӣ хел гирем, аз фирмаҳо чӣ хел гирем, бефоизаш чӣ хеле, фоизаш чӣ хеле. хулас ҳамаи маълумотша гуфтагием дар ҳамун навор. оиди ҳуҷҷатчам, оиди чӣ хел муҳоҷиро метавонанд аз Россия дар Тоҷикистон ипотека гиранд. марҳамат ҳамун наворро тамошо кунед. просто дар YouTube поиск кушида бинависед ки чӣ хел ипотека гирем дар Тоҷикистон ё ки комментари ҳамин наворро бинед, ссилкаш ҳастай. замини фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе 6 сотиқ замини назди ҳавлигӣ барои хона. гирдаш девор гирифта шудааст, ҷои хуб аст, аз роҳи калони асосӣ ҳамагӣ 3 километр дур мебошад. барои нархаш боз суҳбат мекунем, маълумоти бештар бо телефон. нархаш $200,000 мебошад, боз арзон ҳам мешавад. ва дӯстони азиз, дар охири навор боз якта ҳавли якта дача даварзо пешниҳод мекунем, беҳтарина фикр мекунем. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе духонага бо масоҳати 50 метри квадратӣ дар 9 ошонаи бинои новостройка. худи бино аз 10 ошона ба фикр меборад аст. ҷойгир аст дар Гипразем. нархаш бошад $230,000 мебошад, боз арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар маркази шаҳри Бохтар, яъне пештара Курган-Тюбе, 2 хонага квартира бо масоҳати 44 метри квадратӣ дар сеюм ошонаи бинои советӣ. хона ремонт бигем аз миёнарам пасттар дорад. нархаш $185,000 мебошад, боз арзон мешавад ва ҷойгир аст дар маркази шаҳр. марҳамат. як хонага квартира бо масоҳати 44 метри квадратӣ шуморо метавонем ба 2 хонага табдил тиҳен дар дуюм ошонаи бинои новостройка. худи бино аз 6 ошона иборат аст. айни ҳол сохтмонаш қариб буд шудагиай. ҷойгир аст дар шаҳри Бохтар, кӯчаи Дӯстии халқҳо, назди литсеи Аминҷон. нархаш бошад $165,000.
Хонаи Фуруши дар шаҳри Душанбе, духонага квартира бо масоҳати 42 метри квадратӣ дар якум ошонаи бинои навастройка. Хона ҷойгир аст дар поёни корвон бародаро, кадоме надона поёни корвон ҷеда ба маънои омадагие ки аз ҳамун даҳум дарозаи корвон я 3 километри дига поёнтар меравад, тарафҳои гравзавод гулбута мешавад, ҳамун ҷеда ҷойгирай бародаро. Хона да люстра, термикс, кондитсионер, жалюзи, занавескаи кухни, гарнитур, қолина дигар хулас ҳама чӣ ҳаста медрои зиндагӣ мекунӣ. Нархаш бошад 235 000 сомонӣ мебошад ва ремонти хуб дорад. Маршруткаи 5, 41 ва 33 аз назди хона мегузаранд ва алишам мешавад. Рақамошон дар рӯи экранай имо доранд. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Варзоб, 2 этажа ҳавлӣ, 3 дар хона, 11 сотиқ замин ҷойгир аст дар ҷои бениҳоят хуб. Агар аз ҷиҳати табиаташ гирем, ҷои хубай, свежи воздух дора гуфти гапо ва бо ҳама чизу чорааш фурухта мешавад. Документошам 100%, соҳибаш мега ки светаш проблема нест ва радниковая вода постоянно ҳастай. Нархаш 390 000 сомонӣ мебошад, арзон ҳам мешавад ва алишам мешавад бародаро. Ва кадоме да интересни боша ҳамаи дачаҳо, ҳавлиҳо дар Варзоб, хулас дар ҷойҳое ки тобистон дам салқинай, боду ҳавош бениҳоят хубай ва агар аз назди ҳавлӣ бо ягон дарёча бигзара ва апше ба фикрам беҳтаринай интересни боша, марҳамат дар комментария нависен. Шахсан худам да гарени шавқоварай, ман хали хонаро бениҳоят дӯст медорам. Марҳамат, агар бисёр хоҳишманд боша, кӯшиш мекунем дар ҳар як навор якта дута хамхали хонаҳо пешниҳод кунем, чунки аз ин нархам арзонтар ҳастай. Ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯза навормон. Раҳмати калон дӯстони азиз ки моро то охира тамошо карден. То боздид, барори кор шумода.